дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. низомиёни тоҷикистон дар биатлони танки рекорд гузоштанд. ҷанги гурӯҳи муҳоҷирони тоҷику ӯзбек. ёдоварӣ ба муҳоҷирон: то 30 сентябр ҳузуратонро қонунӣ кунед, вагарна депорт мешавед. ҷонсон аз байден мехоҳад ки дар хориҷ кардани нерӯҳо аз афғонистон шитоб накунад. ҳабиб аз афғонҳо пӯзиш хост. бо шарҳи бештари ин хабарҳо бо шумо ҳастам мартаба раҳмонова. салом. дастаи тоҷикистон дар бахши дуввуми мусобиқаи биатлони танкӣ пирӯз шуд. низомиён аз 5 ҳадаф 4-ро бехато заданд. гарчанде ҳаракати онҳоро намешавад софтоза арзёбӣ кард. танкчиён ба якчанд нишонаҳо бархӯрданд, аммо ба ҳар ҳол он дар таърихи даста бо суръаттарин шуд. танкчиёни тоҷик дар давоми 27 дақиқаю 23 сония ба марра расиданд, ки на танҳо зудтарин дар дивизияи дуввум буд, балки рекорди шахсӣ даста низ шуд. дар сабқати аввал ҷумҳуриро лейтенанти калон Саидмуддин Мӯъминов, тӯбчи, оператор лейтенанти калон Фирӯз Муродов, ронанда механик капитан Саидҷон Мирзоев намояндагӣ карданд. дигар кишварҳо ба таври назар аз натиҷаи бадтар нишон доданд. дастаи Осетияи ҷанубӣ 3 даврро қариб дар 50 дақиқа тай кард. дастаи Қатар тақрибан дар 1 соату 20 дақиқа ва танкерҳои Абхозистон аз ҳаққи иштирок дар мусобиқа маҳрум шуданд. рӯзҳои истироҳатии гузашта дар шаҳри Санкт-Петербург занозани миёни шаҳрвандони хориҷӣ рух додааст, хабар дод Интерфакс бо такя ба манобеаш дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ. ба иттилои манбаъ, муҳоҷирон аз Тоҷикистон ва Ӯзбекистон шоми 22 август дар назди бинои истиқоматӣ дар шоҳроҳи Красноселск ҷанҷол карданд. таъкид шудааст, ки ин 4 иштирокдори занозанӣ боздошт шуда ба яке аз онҳо депорт таҳдид мекунад. инчунин аз интиқоли 14 муҳоҷир иштирокдорони эҳтимолии занозании гурӯҳӣ ба идораи милисия хабар дода шудааст, ки нисбаташон танҳо татбиқи ҷарима дар назар аст. дар мавриди сабаби сарзадани муноқиша иттилоӣ ироа накардидааст. тафтиши он идома дорад, навиштанд расонаҳо. қаблан дар пайи як занозани гурӯҳи миёни муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ 10 нафар аз Русия ихроҷ шуданд. муҳлати афви замони ҳамагирӣ 30 сентябр ба охир мерасад. ёдовар шуд вазорати корҳои дохилии Русия. ба шаҳрвандони хориҷӣ маслиҳат дода мешавад, ки то ҳамин муҳлат будубоши худро дар қаламрави Русия қонунӣ кунанд. манбаъ ёдрас шудааст, ки тибқи фармони президенти Русия аз 15 июни соли 2021 муҳлати будубош ва расмикунонӣ дар Русия то санаи 30 сентябри соли 2021 тамдид карда шуд. дар ин миён аз 1 октябри соли 2021 муҳоҷироне, ки натавонистанд ҳузури худро дар кишвар қонунӣ кунанд, метавонанд депорт шаванд. пештар аз қабули қонуне дар Русия хабар дода шуд, ки тибқи он вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба ин кишвар тағйир ёфт. тибқи ин қонун барои шаҳрвандони хориҷӣ зимни ворид шудан гузаштан аз муоинаи тиббӣ ҳатмӣ шуд. ҳамчунин муҳоҷирон ва сайёҳон бояд изи ангушт супорида акс бардорӣ кунанд. ин қавонин барои муҳоҷирон аз кишварҳои бидуни раводид ҷорӣ шуданд. роҳбарони кишварҳои узви ҳафтконаи бузург бо ташаббуси Лондон вазъи Афғонистонро баррасӣ хоҳанд кард. дар ин ҳамоиш, ки 24 август тариқи видео баргузор мешавад, Ҷонсон талош мекунад Байденро муътакид созад, то дар хориҷ кардани нерӯ аз Афғонистон шитоб накунад, навиштааст РИА Новости. дар машварати роҳбарони ҳафтконаи бузург инчунин Антонио Гутерриш даъват шудааст. талошҳо барои боқӣ мондани нерӯҳо дар Афғонистон дар ҳолест, ки тибқи тавофуқи қаблӣ 31 август рӯзи охирони ҳузури нерӯҳои хориҷӣ дар Афғонистон мебошад. Толибон ба Вашингтон таҳдид кард, ки дар сурати нақси муҳлати хориҷ кардани нерӯҳо алайҳашон чораандешӣ хоҳанд кард. сухангӯи ин ҳаракат Суҳайл Шоҳин таъкид намуд, ки нақси муҳлати берун овардани нерӯҳо вокунишҳо дар тамоми шаклҳо, аз ҷумла дар шеваи низомиро дар пай дорад. Шоҳин тавзеҳ дод, ки агар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бори дигар берун овардани нерӯҳояшро мутаваққиф кунад, Толибон ин амалашонро ҳамчун ғасби қаламрави кишвар арзёбӣ хоҳанд кард. ҷангиёни Толибон дар пайи оғози берун овардани нерӯҳои хориҷӣ аз Афғонистон бо суръат қаламрави ин кишварро ғасб карда 15 август вориди Кобул шуданд. ҳабиб Нурмуҳаммадов, қаҳрамони УФС, зодаи Доғистон, ки дар Тоҷикистон низ шӯҳрати зиёд дорад, пас аз як ҷавоби тундаш дар робита бо вазъи Афғонистон аз мардуми он кишвар узр пурсидааст.
این ورزشکار که چند روز پیشتر با احساس اون کشور از من هزارها کیلومتر دور است و به من دخل ندارد میگفت در اظهارات نوش ذکر نموده است که مردم افغان را خوب میشناسد. من با مردم افغانستان مناسبتی نزدیک دارم. دوستان من از شماری افغان ها کم نیستند. پیشتر وقتی گفتم که شرح دادن وضع سیاسی کاری من نیست، فکر میکنم مرا نادرست فهمیدند. امیدوارم آنها مرا میبخشند. اگر کسی را رنجانیده باشم میخواهم بخشش پرسم، گفته است نور محمدوف در نشست مطبوعاتی. به اندیشه او هر کس میتواند خطا کند، اما او نمیخواست بگوید که وضع در افغانستان به او تعلق ندارد. طوری که ورزشکار گفت او نمیخواست این وضع سیاسی را محاکمه کند. مردم افغان خیلی پرصبرند. آنها در طول تاریخ حادثه‌های زیادی را از سر گذرانیدند. البته برایشان نگرانم. میخواهم با آنها تمام خوشی‌ها را تمنا کنم، افسوده است او. یادرس میشویم که پیشتر ساکنان افغانستان پاسخ تندی حبیب نور محمدوف را بر روزنامه‌نگاری که نظرش را اوید به وضع افغانستان میپرسید انتقاد کرده بودند. سامیان عزیز، اینجا رسیدیم به فرجام برنامه اطلاعاتی خبر. تا برنامه‌های دیگر تن صحت و پیروز باشید. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.